тобистони гарми соли 2021-ро дар ёд доред? ҳамон рӯзҳое ки ПСЖ Лионел Мессиро ҳамроҳ бо Серхио Рамос, Ҷанлуиҷи Донарума, Жоржиньо Вейналдум, Ашраф Ҳакимӣ, Данило Перейра ва Нуно Мендешро дар як равзана ба даст оварда буд. Ҳамагӣ 2 сол гузашт, вале ПСЖ то ҳол ҷоизае дар сатҳи аврупоӣ надорад. Шубҳае нест ки аз навсозии бузурге дар Париж оғоз шудааст. Луис Энрикеи номдор барои сохтани дастаи нав даъват шуд. аллакай маълум аст ки ПСЖ мавсими нав чӣ хел ҳайат мекунад. сода карда гӯем, дастаи нав бо философияи нав. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. сегонаи МММ бояд легенда мешуданд, аммо новобаста ба хайп ва пулҳои сарфшуда омадани Месси ба парижиҳо кӯмаке накард. мухлисони даста Лионелро қабул накарданд. ба ҳамин хотир нобиғаи футбол ба амрико кӯч баст. мухлисон чӣ қадаре хоҳанд норозигӣ баён мекунанд, аммо ПСЖ ҷои футболбозеро ки 16 гол ва 16 ассист дар як мавсими Лигаи Як дошт пурра созад. илова бар ин, эҳтимолан тарки даста кардани Мбаппе боз талафот ба ПСЖ хоҳад овард. ситораи футболи Фаронса аллакай 3 пешниҳоди дастаро барои тамдиди шартнома рад кард. ПСЖ бошад намехоҳад ки ӯро соли оянда ройгон аз даст диҳад. ба фикрам Реал Мадрид аллакай пулҳои калон барои ин трансфер омода дорад. дар нақша буд ки сегонаи МММ ҳама якҷо пароканда мешаванд, зеро парижиҳо новобаста аз оне ки Неймар то соли 2026 шартнома дошт, ӯро фурӯхтан мехостанд, аммо омадани Луис Энрике метавонад вазъро иваз кунад. ӯ бо Неймар замони зебоеро дар Барселона доштанд, аммо инҷо ҳолати феълии Неймар саволҳоро ба миён меорад. ӯ вақти зиёди бозиҳоро бо ҷароҳат мегузаронад ва барои мавсими нав бошад дар клубҳо омодагӣ дида истодааст. ана боз дар консерти сарояндаи маҳаллие Неймар чанде пеш ба моҷарое даст задааст. қариб 6 моҳ ПСЖ барои гузариши Бернардо Силва сахт кор кард. Бернардо мехоҳад ба сафи қаҳрамонони Фаронса ҳамроҳ шавад, аммо Манчестер Ситиро ба ҷуз пешниҳодҳои Арабистони Саудӣ дигар чизе розӣ карда наметавонад. бо ин гуфтаҳо дар айни замон рафтани Бернардо ба Париж ғайриимкон аст, аммо шонси кӯчаке ҳам вуҷуд дорад. дар маҷмӯъ ба назар чунин мерасад ки парижиҳо ба ҳама гуна таҳаввулоти минбаъда омодаанд, гарчанде ки саволи асосӣ ҳанӯзам тааҷҷубовар аст: чӣ мешавад агар Мбаппе аз даста биравад? ба гуфтаи Санти Ауна, ПСЖ ҳамлагари Барселона Усмон Дембелеро ҳамчун алтернативи комил ба Килиан Мбаппе меҳисобад, аммо намояндагони Барселона аллакай изҳор доштанд ки тамдиди шартнома бо ҳамлагари фаронсавӣ рӯзҳои наздик амалӣ мешавад. худи Усмон ҳам борҳо гуфтааст ки дар Барса чӣ қадар хушбахт аст ва чаро намехоҳад ба дигар ҷо равад. овозаҳо буданд, аммо шумо бинед, ПСЖ дастае аст ки метавонад як қатор мушкилиҳои молиявии нилнориҳоро танҳо дар як созишномаи басташуда ҳал кунад. аз ин рӯ каталониҳо бешубҳа бояд дар бораи рафъи мушкилоташон дар сурати рафтани Мбаппе фикр кунанд. ғайр аз Дембеле, ПСЖ бешубҳа метавонад Виктор Осимхен ва Рендал Коломуаниро харидорӣ кунад. ҳар ду ҳамлагари беҳтарини мавсими гузашта кайҳо дар назари дастаҳои бузургтарини аврупоӣ буданд ки ПСЖ бешубҳа дар он рӯйхат буд. хуб, агар ин гузаришҳо ҳам ба сомон нарасанд, варианти охирин Ҷонатан Девид аз Лил мешавад ки аллакай бо футболи Лигаи Як мутобиқ шудааст. ана агар шӯрои ПСЖ тасмим гирад ки Неймарро ҳам гусел кунанд чӣ? он гоҳ ПСЖ бояд сегонаи хатти ҳамлаи дастаро пурра аз нав созаду бозингарони монанди Неймар ҷалб карда шаванд. дар байни номҳое ки дар васоити ахбори омма пайдо шуданд, Хвича Кварацхелия ва хатмкунандаи академияи ПСЖ ки ситораи Байери Ливеркузен аст, Муса Диаби ҳастанд. ҳар ду интихоби олӣ барои схемаҳои тактикии Луис Энрике хоҳанд буд. ПСЖ аз имкониятҳои харидани шартномаи Хави Симонс аз ПСВ бо нархи 6 млн евро пас аз мавсими бениҳоят зебояш ба даст овард. ӯ дар 48 бозӣ 12 гол ва 12 ассистро ба қайд гирифта буд, аммо Хавиро фавран ба Лейпсиг барои як мавсим иҷора доданд. ғайр аз ин, Санти Ауна менависад ки ПСЖ дар рақобат барои бузингари ояндадори Селта Габри Вегу пешсаф аст. агар ӯ воқеан харидорӣ карда шавад, пас номзадҳо барои нақши нимҳимоятгар аз ҳад зиёд хоҳанд буд.
касе бояд тарки Париж кунад. Ин гап танҳо ба Солер ва Санчес дахл надорад, балки дар бораи Уоррен Зайр Эмери ҷавон аст, ки Боруссияи Дортмунд мехоҳад ӯро ба иҷора гирад. Ҳадафи дигари трансферии ПСЖ сенсатсияи мавсими гузаштаи Лига 1 ҳамлагари 20-солаи Лион Бредли Боркала мебошад, ки дар 35 бозии мавсими 2022-2023 7 гол задааст ва 10 ассист додааст. Акнун мо ба шумо нишон медиҳем, ки дастаи ПСЖ дар сурати боқӣ мондани ситораҳои асосии онҳо чӣ гуна ҳайат хоҳанд дошт. Донарума, Ҳакими, Маркиньос, Шкринян, Нуно Мендес, Угарте, Верати, Асенсио, Бернардо Силва, Мбаппе, Неймар. Аммо агар Мбаппе дар ниҳоят тарки даста кунад, пас мо бояд интизор шавем, ки ҳамнагари номдоре ба ҷои ӯ меояд. Ин метавонад ҳам Осинхен ва ҳам Коломуани бошад. ҳамин тариқ бо гузариши вақт ба мо ҳама ҳолати даста маълумтар мешавад. ба ҳамин тамом дӯстон, хайр.